Осоишгоҳи Хоҷа Оби Гарм. Рост, инҷа ҷои хунук шайдак, инҷа ҷои хунукиш. Ина, бародаро, тамошо кунед Хоҷа Оби Гарм. Ай, кӯҳа би, бача, кӯҳа. Бародаро, ина, бародаро, байн янем кӯҳода Хоҷа Оби Гарм ҷойгир шидаги. Ина, худтон бинем, бародарои азиз. Ина, бародарои азиз, ман барои шумо кӯҳа нишон метавам. Ина, осоишгоҳа нишон метавам, осоишгоҳи Хоҷа Оби Гарма. Ина, бародаро, бародарои азиз, ман чиро гуфтанем? Чӣ хеле аст, ки инҷа меоем, асабот ором мешава. Гуфтам, рӯзҳо расслабиться мекунӣ. Хуб ай, охи и барои организми одам бениҳоят фоида дорад. Ҳар касе ки саломатии худша нигоҳ намекунад, ӯ зарари худша. Бояд саломатиро ҳамавақт дар ҷои аввал монда накун. Пул, мол, зан, фарзанд, падар, модар ҳама ҷои худша дорад, лекин саломатӣ ҷои худша дорад. Бародарои азиз, аввал ай Худо саломатиро бихоҳем, дуюм, ҳар як одама худаш духтури худша. Ина боша, ина Хоҷа Оби Гарм дар хизмати шумо. Ина, ай мо як гуфтан, зинда бошед. Ман дар ин наворум чиро нишон додан мехоҳам шумода? Мақсад, ки бинем, чӣ тари табиатай. Касоне ки наёмадаянд, наидиянд, ина ман шумода нишон метавам. Ина, мақсади тамиёем инҷа. Аллакай мо чорум этаж даем. Инҷа меоӣ, чорум этаж мешавад. Хӯрокҳои гарм, ба мазза, ба лаззат, се вақт. Хай, вобаста ба шароитай, ай 200 сум то 500 сум як сутка ҳаст. Ҷои 200 сумаш, 260 сумаш, ҳама намуд чиёш ҳаст, то 500 сума. Ҳар кас вобаста ба шароиташ. Ина, бародаро, ана, бародарои азиз, ман чанд рӯзе ҳамиҷа дам. Хай, ҷа ки шамолу барфу боду боронай, ирӯз афтоб кард. Ин амира намедонам чӣ бошад, гармхонаай. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Омадем гармхона. Дар ин гармхона чӣ боша ғара? Ина, бародаро, гула дидем. Ина, дар гармхона гулай ҳамаш. Ман махсус барои шумо инҷо омадам, ки ин ҳамиҷара айдаи тареза, ай балкон мебурои, тамошо мекунӣ. Ина, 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 бародаро, диде, ину поён ҷои зали консерт мегзара, о тараф рӯпару, ина рӯбару монда ваяй. Ина, кӯҳоро бинӣ, ина. Боқӣ паноҳи ҳамат ба Худо. Зинда, сарбаланд, хонаобод, тану ҷони солим, дар амони Худо бошед. Зинда бошед, дӯстонам.